салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. бародаро бисёриёт гуфта буданд ки ами хонара бо хушрӯтар нормални тари камера ки одӣ када фасадаш бениҳоят мақсад маъқул шидагиай амира хушрӯтара камера ки мо пешкаш бигардон. ина бародаро ҳозир ӯ рӯз камера кардем рост гап ҳаво авр буд ӯ қафасон наёмада буд. ина омадем бо хоҳиши шумо ами хонара ина ҳозир камера мекунем фасадша най бар ними ҳамсояй ида расходи калон шидагия конкретна расход шидагия не ки базеби бад омадагия фасад ба чӣ хотир ки ина краска таҳтор лента задагием краскаш ҳам гизала омагия ҳам смичам баъзтар рафтагиай штоби конкретна биёя ба ҳамин хотир фасад и хеле зависад шароит мекунава. и бародар гуфтак мада 2 слой не 4 слоиш биза полный 4 слой биза гуфт 4 слой задагием фасади бародара мақсад расходша фикр накунед гуфт 4 слой бизаненаш суми двойной метимтон двойной платит кардагия 4 слой задагишем. ино нигоҳ кунем бародар чӣ хел омадагия фасадаш метова крепки фасон омагия баъд ина лента таҳда дора бо уна лента болода дора барои ба зеб омадан. не столбикои дига фигура хати бировардагием столбикоира ба хотир ки лента меоя ба ҳамин хотир дига фигура столбикаш бировардем. не ними раҳшай хонара ними раҳаш ними раҳса нимашай анаиҷа подлицои хонай ҳозир мегзарем ба қисми подлицош. ина подлицои хона ними ҳавлиш уҷа веранд трезоч типа веранд доряй нав дар роза соскисай хона нав бунай мақсад нав ремон кадесай дурни хона падкулич тамом шидагия оз калитоша надорем шоби дурмушам навор кунем. ина берани хона бародаро полни ремонтш фасадш мақсад лестница шехай бисёриё гуфта будан амира конкретна камера ки хушрӯтарак бинем давнавор қасоз наметава. ина бародаро ин ними пеш хонаи ҳавлишам стяжка кардагӣ ва круг ҳама стяжка дора фақат соколи танаи битонаш мондагия танаида плитка мега меоя ба ҳамин хотир рози соколша ҳеҷ кор кардагӣ нестай. ними ҳотанимаш ниме ки ҳоташай наисида баракош меоя хай оянда да баракош меоя. и хона дар фархорай фархори худмондай ремон кардем як бародарай. ина ними ҳотанимаш ним пуштай ними саседай ҳамсоярам фасад загияй ва круги хонаи 4 слои загияй. ина ленташ метава ина хаи тараф ина бародаро фасади тайёр гирди откоси дар трезо ина 10 сантиметрай паҳминаи 20 сантиметрай паҳмии 20ай столбигмо 30ай 30 не 35 столбигмо. ина бародаро хона я борига наворш барои шумо чистовои навор. дӯстони азиз ҳама каса дастгиро фаромӯш намекунем ҳам лайкора мемонем касоне ки меҳмонанд ҳатман обуна шаванд ва ина бародаро ва касоне ки мехоҳанд хай ремон карданд дар ҳамин номерои болои экран бинависона ё занг бизана дар ватсап иншоалло ки бо қатиш суҳбат мекунем.